Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи Рахштеҷ. Дӯстони азиз, боз дар имзо навор якчанд мошинои нав роҳӣ кардам, ки мо ҷамъ кардем, қабул кардем, пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шахсони дар махалли мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки шумо агар махалли фурӯшӣ дошта бошен, марҳамат сурат маълумот шуд дар WhatsApp, имо, экран мода роҳӣ кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дар имзо навор аст Mercedes 190, трактори юмтезе бо комплект, Toyota RAV4 аст, Toyota Verso аст, Toyota Camry D ва сечкаи арзон дӯстони азиз ва Opel Vectra арзон ва Opel Sedan бо дигар мошинои Mercedes E-класс ҳам аст, ки опшин мошинои тоза ва арзон. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузоред ва дар комментари нависед ки аз кадом маркаи мошин ба шумо лозим аст. Мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. Курси имрӯза 133 сомону 50 дирам. Мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем, то охираш тамошо кунем. Маълумот рафтем, лайка фаромӯш накунед. Мегзарем ба қисми рекламаҳо. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бо равон кунанд, мо ба шумо тавсия метавонем грузоперевозка ака Ёқубро. Ин ака таҷрибаи 8 солаи корӣ доранд, ки бо рӯи шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи МКАД, аэропортҳо, территорияи дачаҳо ва метроҳо ва дигар дӯстони азиз, ба ҷое ки ба шумо лозим бошад, худашон бори шуморо омада қабул мекунанд ва ба кило мекашанд ба самти Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Ёвон, Турсунзода, Варзо, ба территорияи шаҳри Бохтар, Данғара, Кулоб, Восей, Панҷ, Калхозобод, Уялӣ, Ғозималик, Вахш, обшин ба 25 та ноҳияҳои территорияи Хатлон ва ба территорияи Душанбе ҳамаи гӯшаҳош оварда мерасонанд. хоб мошиношон мошинои асли ки чанд намуд контейн, чанд намуд камаз доранд ва инчунин мошини майдан доранд, ки мошини майда кати бо рӯи шуморо рафта аз ҳамон пушти хонатон худашон қабул мекунанд ва бори шуморо бо дили пур бо соҳ саломат бурда мерасонанд. шумо агар ай канали номи аз канали мо гап занед, агар ба шумо скидка ва арзон мекунанд, айни ҳол дар Amazon скидка кардесанд. Марҳамат, ба шумо тавсия метиҳем. Яка мошини фурӯшии имрӯза аст дӯстон, ки срочнаи Toyota RAV4 аст, ки моделои на маркаҳои зур Европа. соли бароишаш 2012 сол аст, ки сӯишвариш бензини холӣ, объем мотораш 2 литр, коробка автомат, сайзтари мошин мега беҳтарин. Toyota RAV4 кожни салон, кондиционер, электропакет, ҳама намуд комфорт, мулти опшин, ҳама комфорте ки охирон модел 2012 сол аст. мошин мега срочно мега фурӯхта мешавад бо нархи 170 та бо муомилаи хуби хуб дорад. ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ҷинникӯл, ки ноҳияи Дӯстида. хоб прамои рақамҳои расмӣ аст, ки рақамҳошон 24 соат кор мекунанд ва дар рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд. кадоми дар камхали мошин Toyota RAV4 ки лозим бошад, нархи арзон 170 та, ҳамин нархашон бо муомила мекунанд ва мошин мегӯяд полни худ комплект, ама комплектатсияи яъне ки европоист, ки ҳама чи опшн дорад бе ягон таъриф. хоб агар харидори аниқ боша мега дар ин рақамҳои расмӣ ки занг занед, дар WhatsApp нависад мега нашуд сумуш мега муомила мекунед, мошин ҳама ҷош мега тоза, як даст каштагӣ, ягон расход намекунед. ина мошинчаи хуб, марҳамат, занг занед. мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. Mercedes 190 аст, ки срочнаи соли бароишаш 1991, сӯичвариш газ бензин, объем мотораш 2 литр, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 4 та балон мега 70%, салоншам тоза аст. хоб аккумулятораш мега камтар хай слаб дӯстони азиз, мошин мега ҳамаҷо 100%. Mercedes Benz 190 хоб сайзтани хуба чихор мехоз задага аст, фақат мақсад ки ҳуҷҷатче ки нафта хайбо маълумотча мегирем, камтар аккумулятораш мега слабия. нархи мошина мега 25 000 мегем бо муомила мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар. ин ҳамин рақамҳои павилёни ҳисобишона ки 24 соат кор мекунанд. шахсоне ки мехарен метавонед ки аз ҳамин рақамҳо маълумотча гирем. нашуд сумуш мега 25 000 сомон аст, бо арзон мешавад. дар шаҳри Бохтар харидори марҳамат, занг занем. ва дӯстони азиз, шумо дам агар ҳамхали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марҳамат, метавонед ки сурат маълумотча дар имо ба WhatsApp ки дар аввали видео буд ҳам роҳӣ кунем, мо реклама мекунем. лайкҳоро фаромӯш накунед ва навора подписаш кунед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст, ки срочнаи Toyota Verso аст, ки вагон. соли бароишаш 2009 сол аст, ки сӯишвариш бензини холӣ, объем мотори 1.8 литр, коробка механика, сайзтари мошин мега беҳтарин бадро мошин, вагона мега ҳолати беҳтаринае. балон нав, салон тоза, ҳамаи намуд комфорт, опшин хай мошин бе ягон таъриф.
нархи мошина мега 140,000 мегем бо муомилаи хуб мекунем ва мошин қарор дорад дар ноҳияи ҷинникул, яъне ки дар ноҳияи дӯстида. хоб ин ҳамин рақамҳои соҳибшудаи рақамҳои Россия промои кор мекунанд ва дар рақамҳо шумо WhatsApp доранд. шахсоне ки мехаранд мега бо муомилаи худ доранд, мошин мега вагонай ягум расходам дорад, мошин тоза мехоҳед ки фақат ҳай мекунӣ. 140 муомила мекунам марамат шахсоне ки мехарен Toyota версия на бо вариантҳои хуб, масалан нархшам арзон мешуда, марамат занг занед маълумотша гиред. мегзарем ба чорум трактори фурӯшӣ. трактори фурӯшӣ ҳаста ки срочный комплект трактори юмтезе. соли ба 1995 дӯстони азиз сайстениш мега хуб аста, ҳолати хуби техникида трактор якдаст гаштагиае. трактор ҳамаш комплекта, яъне ки катиш комбайн гандумхӯрака ихалибо дошта бо қати чизил хоб параделка ихали чизо обши ҳамаш комплекта. хоб бо ҳуҷҷатам дошта то моҳи мая мегад ҳуҷҷат дорад. нархеш мегад комплект мегад 90,000 сомонӣ аст, бо муомила мешавад ёки ба ягон мошинаи майда, мошинаи сабукравкати варианти алишиам дорад. баъд трактор ҳамаш комплект қарор дорад дар ноҳияи қабодионда. 90,000 сомон мегад бо муомилаи хуб, ҳамаш комплект трактор чизил пизил ҳамаш қати нами гандум ҳамаш обшин гандум мақсад ки гандум хӯрак шикати ҳамаш 90,000 сомонӣ аст, бо муомила мекунанд. агар ягон мошини майда дошта боша ба мошини майда алиш мекунанд ёки бо хайхтон маслиҳат мекунанд обшини вариантҳои алиши ба мошини майда кати. ин ҳамин рақамҳои тисели соҳибшудаи ки 24 соат кор мекунанд. шахсоне ки мехаред метавонед ки аз ҳамин рақамҳо маълумотҳои пурраша гирен. алиш ба мошини майда ва сумкати 90 бо муомила дорад. срочна маълумот метавонед ки занг занед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аста ки Hyundai Avanta. соли ба 2007 сол аста ки сӯйчӯриш бензини холӣ, объем мотори 1.6 литр, коробка автомат, сайсари мошин бадрон чотка. мошин мегад танировка, яъне ки ҳамин чизои документош ҳама танировка то 31/12 2023, яъне ки мошин обшин чанд қайдга танировка ҳам хеле чизо дорад. балон нав, салон тоза, кондитсионер, свети сафед, мошинча обшин тоза мега. нархи мошина мега 80 та мегем бо муомилаи хуб мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. рақамҳошон дар поёни видео аст, фақат илтимос мега харидори аниқ мега занг зананд. кадоми дар хали Hyundai Avanta ки лозим бошад марамат занг занен, дигар маълумотша гирем. ва дӯстони азиз, аз кадом маркаи мошине ки ба шумо ки лозим бошад дар таги видео нависед, агар ки мо ёфтем дар видеои оянда пешкаштон мекунем ва ягон мошини фурӯшӣ хона, замин, квартира бошад маълумот рӯй кунем, рекламаш мекунем. лайк занед, фаромӯш накунед ва навора то охираш тамошо кунед. навора илтимос ки падилсаш кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аста ки срочная Toyota Camry D Дубайка. соли ба 2008 сол аста ки сӯйчӯриш мегад газ бензин, объем мотора 2.4 литр, коробка автомат, сайстани мошин мега ҳолати хуби техникӣ дай. мошин мегад кондитсионер, печка, ходовой, мотор, кузов ҳамаш мегад камбудӣ надора. мошин мегад Дубайка ҳамаш шуда аст. мониторш мега Android. хоб нархи мошин мега 87,000 сомонӣ аст, бадрон бо камтар муомилаи хуб мешавад. нархи мошин 87,000 сомонӣ аст. агар харидори аниқ боша мега дар пеш капоти мошин мега муомилаи хуб мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳр дар Душанбеда. рақамҳошро мегафон кадом дар ки лозим аст марамат занг занем ва маълумотҳои пурраша гирем. хоҳиш ки навора падилсаш кунем ва турази тохираш тамошо кунем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аста ки Mercedes E-Class, Mercedes-Benz E-Class. соли ба 2008 сол аста ки сӯйчӯриш бензини холӣ, объем мотори 3.5 литр, коробка автомат, сайстари мошин мега беҳтарин ҳолат дай. мошин мега 5 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, 5 моҳи дига танировка дорад, коробкаш мега беҳтарин, моторуш 100% аст, балонш мега пачка, кондитсионери ях, ҳамаш мега панорма обшин, мошинчаро мега фақат мегири ҳай мекунӣ, ҳама ҷош мега 100% кор мекунад. диска свет сафед, салон тоза, ҳама намуд комфорт. нархи мошина мега 95 та мегем бо муомилаи хуб мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳрда. ин рақамҳошро дар поёни видео аст. кадом ки Е-классҳои объемне ки лозим бошад марамат занг занен, бо қадчон муомила кунем. дӯстони азиз, 95 та савдои хуб мешавад. мошинчае ки кукула, ин ки фасон аст. шахсони харидор марамат тамос гирем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аста ки срочная Opel Sedan. соли ба 1996 сӯйчӯриш газ бензин, объем мотори 1.6 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникия.
мошини номеро транзит хай балонш ҳолати кӯрия бадо нашуд варид чашкош ягон чӣ гуфтагӣ нестай. Нархи мошин мега 35000 сомон. хоб рақамошон ҳастай дар поини видео шахсоне ки лозим астай маромад занг занед дигар маълумотҳои пурраша аз худашон гирем ва мошини қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Инам хеле светои 96 сол аст бадрон. хай нашуд ҳуҷҷат ва дигар чизош ягон чӣ гуфтагӣ нестай. метавонед ки маълумотҳои пурраша бо аз худашон гирем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra аст ки соли барои 1995 сӯзишфурӯш газ бензин объем мотори 1.8 литри простой. коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега ки нархи ахира шуд дига ягон дирам арзон намешавад. нархи мошин бадрон 17000 сомони аст дига дирам арзон намешавад. камбуди мошин амина ки кам мекард мақсад ки дуд мекунад яъне ки хая калсаватш мекунен мошин обшум соз мешавад. ҳоб ин аз суратош ина мақсад диска писка балон хай ада ҷои краскош кам лакш сохтагӣ бидай мошин мега соз аст фақат ки дуд мекунад хай яра калсават намкунен мешавад. нархи мошин 17000 сомон аст дига ягон дирам арзон намешавад. илтимос мега беҳуда нороҳат накунед ва беҳуда занг назанед. 17000 сомон мега нархи ахирон шай 95 сол мошин дар Душанбе марама. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс аст бадарон ки сечка нархи арзон. соли барои 1993 аст ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. объем мотори 1.8 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 3 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. мошин мега мотор соз аст задни мост мега соз аст. хоб коробка соз аст хай мошин мега камтар яъне ки хеле ҷои коруш ҳастай обшум задни ҷош хеле чиёш мақсад ки камтар кор дорад. нархи мошин мега 26000 сомони аст бадаро ва мошин қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ. мошин хай камтар расход мега 93 сола нархш 26 та. хоб рақамошон дар поини видео тисел хай шахсоне ки мехарем метавонед маълумотша аз худашон гирем. ҳар дӯстони азиз ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда худогабони ҳамаи